пешбурди фаъолияти илмию технологӣ ва инноватсионӣ шарти зарурии инкишофи равандҳои илмию тадқиқотӣ дар ҳар як давлати рушдкунанда мебошад. фаъолияти илмию технологӣ ба тавлид, инкишоф, густариш ва татбиқи донишҳои илмию техникӣ дар иқтисодиёт аз ҷумла истеҳсолот вобаста аст. он тадқиқоти илмӣ ва коркардҳои илмӣ, тайёр кардани кадрҳои илмӣ дар ин самт ва хизматрасониҳои илмию техникиро фаро мегирад. инчунин таърихи инсоният нишон медиҳад, ки илму дониш дар тамоми даврузамон дар саросари дунё ҳамчун ҷавшан ва ҳалкунандаи мушкилотҳо нақши меҳварӣ дорад. ин падида дар асрҳои 20 ва ибтидои асри 21 боз ҳам рангинтару равшантар гардида, шуурнокии насли наврасро бои мустаҳкам мегардонад. ҳамин тавр миллати тоҷик ҳамчун миллати кӯҳантамаддун ва дорои ҷомеаи мустақилу баробарҳуқуқ аз равандҳои муосири даврузамон дар канор буда наметавонад. вобаста ба ин раванд, бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат гузаронида мешавад. ҳамин тавр тӯли чанд рӯзи охир даври ҷамъбастии ин озмун дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон гузаронида шуда, дар он довталабони ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифта бо омодагии ҷиддӣ ширкат меварзанд. тӯли чанд сол аст ки бо хонандагон фанни биологияро чуқур омӯзӣ дорем ва хушбахтона ана ҳамин олимпиада ва озмунҳое ки аз фанни биология ҳоло ба роҳ монда шудааст, рӯз аз рӯз сафи чунин олимпиадаҳо зиёд шуда истодааст, ки ин олимпиадаҳо пеш аз ҳама донишу маҳорати малакаи хонандагонро ҳарчи бештар баланд мекунад ва ғайр аз ин хонандагон имконият пайдо мекунанд ки ба якчанд имтиёзҳо соҳиб гашта бошанд. мо ҳарчи мекӯшем дониши хонандагони ҷумҳуриро ба сатҳи ҷаҳонӣ ҷавобгӯй сохта бошем. хушбахтона меҳнати хонандагон ва омӯзгоҳон беҳуда нарафта истодааст ва натиҷаи он буд, ки соли дуюм аст, ки дар ҳар сол ҳам 4 нафари хонандагони ман дар ҳамин илм-фуруғи маърифат иштирок мекунанд ва ба ҷойҳои ифтихорӣ соҳиб мегарданд. воқеан озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат василаи муассири рушди тафаккури техникию дарёфти ихтироъкорону навбарони ҷавон, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаю технология, таваҷҷӯҳи қишрҳои гуногуни ҷомеа, махсусан ҷавонон ба фанҳои дақиқ, ворид намудани дастовардҳои илмӣ ба истеҳсолот ва суръат бахшидан ба рафти ҳадафи чоруми миллӣ, саноати кунонии мамлакат маҳсуб меёбад. соли дуюм ҳаст, ки озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. худи озмуни илм-фуруғи маърифат аз 4 давр иборат мебошад, ки мо 3 даври аввала, даври мактабӣ, ноҳиявӣ, вилоятиро сарбаландона пасисар намуда ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтем. албатта ин озмун дар бахшида ба 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ таъсис ҷорӣ карда шудааст ва дар ин озмун бисёр хонандагон иштирок мекунанд, ки сатҳи донишашон бениҳоят баланд аст. ҳамаи хонандагон кӯшиш менамоянд, ки дониши худро чуқуртар ва амиқтар омӯзанд ва дар озмун иштирок намуда сазовори ҷои аввал гарданд. албатта ҳамаи хонандагон мехоҳанд, ки дар оянда бар донишгоҳҳои олӣ дохил гардида дар пешравии мамлакати худ саҳми арзанда гузоранд ва таъсисёбии чунин озмунҳо ба онҳо имконият медиҳад, ки сатҳи дониши худро то дараҷаи ҷаҳонӣ баланд гардонанд. ман мехостам миннатдории худро сараввал ба пешвои миллат, ба маъмурияти Тоҷикистон баён намоям, ки ба насли наврас ва ҷавон аҳамияти беандоза медиҳанд ва барои пешрафти онҳо ҳамаи чораҳои зарурӣ андешида мешавад. вазифаҳои асосии раванди таълими муосир дар шароити ҳамгироии фазои таълимӣ дарёфт ва рушди истеъдодҳои ҷавону эҷодкор ва бо тафаккур мебошад. яке аз корҳое ки ба ҳалли ин масъала нигаронида шудааст, баргузории олимпиадаву озмунҳо ва ҷалби наврасону ҷавонони соҳибилм ба ин гуна чорабиниҳо ба ҳисоб меравад. муассисаҳои таҳсилоти гуногуни илмӣ ҷиҳати самарабахшии фаъолияти марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳои вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, инкишофи ҳаракатҳои олимпӣ дар ҷумҳурӣ, инчунин омода намудани хонандагон ба озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ
умуми ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ аз фанҳои таълимӣ тадбирҳои судманд меандешанд. امیدوارم امسال هم خوانندگان هرچی کوشش میکنند کوشش به خرج میدهند که در این آزمون جایگاه نمایان را سزاوار داشته باشند و ما هم هرچی میکوشیم سطح دانش خوانندگان را هرچی بیشتر بالا برداشته باشیم و تاجیکستان عزیزمان را از جهت آموختن فن بیولوژی با مملکت‌های جهان برابر و از آن بالاتر ساخته باشیم. мавриди баргузории озмуни ҷумҳуриявии илмфурӯғи маърифат чунин мушоҳида гардид ки ҳарчанд иштирокчиёнро ҳангоми ворид шудан ба толори имтиҳонӣ эҳсосу ҳаяҷони зиёд фаро гирифта буд, онҳо дар ҳар маврид бо иродаи қавӣ барои ба даст овардани ғолибият талош меварзанд ва бо боварӣ комил аз донишҳои азбарнамудаашон ба саволҳои олимони соҳа ҷавоб мегардонанд. ما جوانان با این دستگیری‌های پیشوای ملت تمام کوشش خود را می‌کنیم تا بیشتر خوانیم و بیشتر به علم رو آوریم. من که خود در 3 دوره این آزمون سزاوار جای یکم گشتم. امروز که آزمون ما از 2 قسم عبارت بود، در هر 2 قسم آزمون یعنی با سربلندانه جواب دادم، سوال‌ها رو جواب دادم و از خود هم باوری دارم. این چنین بار دیگر میناداری خود را بیان میکنم چون که بهر ما که خود دختران منطقه های دوردست می باشیم امروز میتوانیم در چنین یک شرایط با چنین امتیازها در آزمون ها اشتراک کنیم و دوباره میناداری خود را به پیشوای ملت میرسانم و به تمام جوانان گفتنی هستم که به علم رو بیارند و از همه این فرصت ها استفاده برده بیشتر یعنی به این آزمون ها اشتراک کنند و به المپیاده ها. این آزمون در یک سطح بلند هم شفاف است، هم یعنی امتیازهای زیاد دارد، هم برای ما یعنی جوانان امتیازهای زیاد دارد، هم شفاف میگذارد. یعنی به یک سطح بلند آزمون در جمهوری تاجیکستان دور 4مش گذشته ایستاده است. раванди баргузории озмун ба таври шаффоф бароҳ монда шуда, ҳакамон бо ҳар як иштирокчӣ ба таври мукаммал саволу ҷавоб мекунанд. пас аз омодагӣ, хонандагон ва донишҷӯён баромад карда, дониши худро ба ҳайати комиссия нишон медиҳанд. иштирокчиёни озмун аз ташкили чунин чорабиниҳо изҳори қаноатмандӣ намуда, донишҳои фарогирифтаашонро баҳри ободӣ ва пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол истифода намоянд. ما امروز در این آزمون اشتراک کرده استودیم. همه آزمون شفاف گذشته استوداست. ما خوشبخت از آنیم که در این آزمون اشتراک کرده استودیم چون که برای ما این یک معنای بلند رو دارد. ما از تمام همین خوانندگان تمام گوشه کنار تاجیکستان دیدن کردیم. مقصد ما اشتراک در این آزمون از آن است که ما آینده با همین کسب دکتری من شوق و رغبت زیاد دارم. میخوام بر دانشگاه کلانی طبی به نام ابوعلی ابن سینا داخل شده با جای با دانش خود همین دانشگاه رو ختم کنم و دیپلمی سرخ گیرم زیرا که برای من همین کسب خیلی مهمه باشد. рушди ҳар як давлат аз захираҳои зеҳнӣ ва тафаккури мардум сахт вобастагӣ дошта, айни замон илмҳои дақиқ, техникӣ, технологияи муосир ва ҷаҳонбинии иттилоотӣ ба омили пешбарандаи иқтисодиёт ва ояндаи ҷомеа табдил ёфтааст. озмуни ҷумҳуриявии илм-фурӯғи маърифат метавонад дар оянда майлу рағбати нафарони ба илмҳои дақиқ доштаро зиёд намуда, ба рушди ин фанҳо замина гузорад. ҳадафи асосии роҳандозии чунин чорабиниҳо дастгирӣ ва мусоидат намудан ба рушди иқтидори илми тадқиқотӣ ва инноватсионии кишвар мебошад. аҳли ҷомеа ташкил кардани озмуни ҷумҳуриявии илмфурӯғи маърифатро дар шароити имрӯза дар сатҳи баланд арзёбӣ мекунанд. баргузории чорабиниҳои мазкур дар таҳкими раванди китобдорӣ, ташвиқи бештари китобу китобхонӣ миёни аҳли ҷомеа ва ҳамин тавр дар сайқалёбии андешаи миллӣ ва таҳкими пояҳои давлатдориямон аҳамияти бузург хоҳад дошт.